Шумя бардор ай ғарибӣ гуфт фака гуфт ай бачакои навасбир камерака Ҳасан Ҳусейнов фақат ба пеҷа бардор гуфт Ҳасан Ҳусейн айнуми Ҳасан Ҳусейн гап мезанем айнуми Ҳасан Ҳусейн гап мезанем бардоро шумо дар номотон дар камтар бинависед айнуми шумо ҳам гап мезанем бардоро Ҳасан Ҳусейн гуфт бародар аз 17 камерака аз 13 камерака ҳозир камера мекунем бародар ина бародар тамошо фақат лайкора шапалоқ шапка кам телефонотон мишкана бародар ина аз 17 состояниш пачка ина 128 гигай ина 128 гоз ишонтон метон бародаро 128 гигай оперативкаш ина бародар 128 оперативкаи 6 ина 128 оперативкаи 6 нархш 1800 сомон 128 ба 6 бародар нигоҳ кунед бародари ғариб ай нарх наво телефоно бародаро бухабар шуд ки дар Москва бениҳоят телефон қиматай бародаро мехарем бародаро хелеш Тоҷикистон я нархора мефаҳмам бародар янда бениҳоят бародаро мақсад қиматай да Москва наиш Samsung Galaxy A13 ина A13 ина пачка 1500 сомон аст саниш пачка ина A13 саниш навай кадомитон мехарен доставка бепул ина бародаро тамошо ки ина марҳамат ҳамаи модели телефоно ҳастай кадоми бародаро ай канали ма занг мезанед ай канал занг мезанед бо арзонтон метон бо доставка бепул бародаро ина марҳамат тамошо кунед бо модели телефоно аст магазини акай сапон ай ҳамаи дуконо да арзон мета кредит мета бефуиз мета бародаро айфоно вардагин бародаро 50 та 20 мондагӣ марҳамат ина бародаро бо модели телефоно ҳастай шумо телефонотон биёрем болоштун хеле ҳам мешава номери 907 89 18 18 шумо телефонотон биёрем болоштун алиш ҳам мекунем метон марҳамат ина бародаро тамошо кунед